хочагии чорвопарварии самари шаҳри ҳисор ки асосан ба парвариши чорвои зоти сиёҳалом машғул мебошанд, дар самти чорводори таҷрибаи кофӣ доранд. аҳли заҳмати хочагӣ ҳамасола аз натиҷаи меҳнати ҳалолашон даромади хуб ба даст меоранд. аз истеҳсоли шир ва наслгирии гӯсола имсол муваффақ гаштаанд. соли 2017 аз ҳар як сар модагов 18 литри шир гирифтем. ҳамагӣ дурнамо доштем 4000 литр. мо аз ҳар сар модагов истеҳсол намудем 6000 литр ки ин 50% плана зиёдтар ҷавоша метиҳад. мо аз зоти худамон зоти сиёҳи олмонӣ, зоти эронӣ парвариш мекунем. аз ҳамин сол мо аз ҳар сар модагов 55 сола гирифтем. захираи хӯроки чорво бошад, мо тарбида истеҳсол кардем 6057 тонна. истеҳсол кардем 40 тонна хасбеда, 40 тонна коҳи гандум, 77 тонна хӯрокҳои консентратӣ, яъне кунҷолаву рези ғалла. маъмурияти хочагии самар то имрӯз дар анборҳои худ захираи хӯроки чорворо низ хуб ба роҳ мондааст. бояд гуфт ки дар ин хочагӣ айни ҳол 12 нафар занону духтарон бо ҷои коҳи доимӣ таъмин буданд. ҳама рӯза ҳар яки онҳо то 200 литри шир меҷӯшанд. робарат барои беҳгардондани парвариши чорво сохтмони боз якчанд иншооти замонавиро ба роҳ мондааст. ҳамин иншооте ки ҳозир мо чорво нигоҳ медорем, ин аз солҳои давраи ҳукумати советӣ мондагӣ аст. барои ҳамин мо нақша дорем ки сар кардем. ҳозир камтар мана молхона барои гӯсолаҳо сар кардем. ин тобистонда ният дорем ки агар як яборам не ҳар як коробника ҳар сол якта замонавӣ сохта истифода дидем ки аз инам бисёр чӣ дора ки ҳамин вобастагӣ калон дора. аз ҷои қоқ, ҷои тоза нигоҳдории мол вобастагии калон дорад. мутахассисони соҳаи байторӣ мегӯянд ки барои хушкзодгардонӣ ва нигоҳдошти солимии чорво таъмини саривақтии ғизо пеш аз ҳама нақши муҳим мебозад. то имрӯз захираи хӯроки чорво дар хочагиҳои чорвопарварии шаҳри ҳисор дар қиёс ба эҳтиёҷоти саршумори чорво 100% иҷро гардидааст.